26 июн президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Рӯшон гармхонаи замонавиро ифтитоҳ намуда аз намоиши маҳсулоти кишоварзони ноҳия дидан карданд. Гармхонаро соҳибкори ватанин Руслан Сайнаков дар масоҳати 0,64 гектар дар доираи нақшаи чорабиниҳо бахшида ба ҷашни бузурги муқаддаси миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бунёд намудааст. ҳоло дар гармхона асосан бодиринг, помидор ва қаламфури булғорӣ парвариш меёбад. Сабзавот дар гармхона ба таври қатрагӣ, обёрӣ ва бо ғизо таъмин мегардад. Дар гармхона 10 сокини маҳаллӣ бо ҷои кори доимӣ ва маоши хуб таъмин мебошанд. Гармхона аз 6 қисм иборат буда дар як сол аз он 30 тонна сабзавоти гуногун истеҳсол карда мешавад. Аз гармхона сабзавоти тару тоза ва аз лиҳози экологӣ безарар ба бозорҳои маҳаллӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ба фурӯш бароварда мешавад. Ҳангоми боздид президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои густариши фаъолияти гармхона ва ба даст овардани ҳосили хуб ба хоҷагидорон маслиҳатҳои муфид доданд ва зиёд намудани майдони гармхонаҳоро омили муҳими таъмини фаровонии маҳсулот дар бозорҳо дар тамоми фасли сол маънидод карданд. Дар ин баробар ба хоҷагидорон тавсия доданд ки ҳар порча замини дар ихтиёрашон бударо самаранок истифода бурда таҷрибаи рӯёнидани чанд ҳосил аз як заминро хубу оқилона мавриди истифода қарор диҳанд. Дар назди хоҷагии сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчунин аз намоиши маҳсулоти хоҷагидорони ноҳияи Рӯшон боздид намуда бо нишондиҳандаҳои кишоварзӣ шинос гардиданд. гуфта шуд ки майдони умумии заминҳои ноҳияи Рӯшон 587,070 гектарро ташкил медиҳад ки аз он 1396 гектарашро заминҳои кӯрами обӣ ташкил медиҳад. Заминҳои назди ҳавлигӣ 110 гектар буда хоҷагидорон кӯшиш мекунанд ки ҳар як ваҷаби онро самаранок истифода баранд. иттилоъ дода шуд ки то имрӯз дар масоҳати 777 гектар замин кишти зироат гузаронида шудааст. Дар мавсими ҷорӣ дар масоҳати 374 гектар зироатҳои ғалладона ва лӯбиёгӣ, дар 246 гектар картошка, дар масоҳати 153 гектар сабзавот ва дигар навъи зироат кишт карда шудааст. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо назардошти муҳимияти истифодаи неъматҳои табиӣ ба хоҷагидорону масъулони бахши кишоварзӣ дастур доданд ки бобати истифодаи мақсадноки обу замин аз ҳамаи имкониятҳои мавҷуда мақсаднок истифода баранд.